барои гузаштани границаи Украина ва Казахстан шумо метавонед дар инами номерҳо занг бизанед. мо шумо да ваъда метем мошинҳои нав, мошинҳои иномарка дар раҳ бароҳат меравен меоен ва интернет вайфай ҳамаш бепул, бехатарӣ ва суҳбати бародарона дар дуруни мошин. Чанд сол шуд ки ҳами компания одаморо мебара меора, агон кас шикоят кардагӣ нест. Мошинҳо ҳар рӯз рафта омада истанд ва шумо дер намекунед, ба вақти соаташ ҳуҷҷатотуна таҳ карда мемонед. Номерҳо дар экранотон бародаро ва номерҳо дар таги видео ҳастай. Марҳамат, занг бизанед, ҳама вақт шабу рӯз дар хизмати шумо. Мо хурсандем ки шумо бо мо ҳастед. Ҳамада ассалому алайкум бародаро. Видео дер баромада истай, сабабе ки мазам камтара гирехтагиай ва бо хай дарсорам росига пабгум ғам метан. Леки имрӯз гап дар бораи ин нестай. Чӣ хеле ки шумо хонден ай номи ҳамин видео, имрӯз ответ дод Мадина Басаева ва рости гапа бугум чанд қама қатиш да ВКонтакте суҳбат мекунам. В общем гуфт ки хай агар битони ҳамин видеоро партов, натони ҳеҷ гап не. Ва ман рости гапа бугум хай гуфтум ки мисол дар ҳар канало ки мепартоянд, мисол шумо дар оҷа мисол подписчик нестен ва подписатсияро накунед, барои ки ҳар чизи дурӯғ роста мепартоянд. Ман гуфтум худам партовам ай канали ман, шумо тамошо кунед. Мисол чӣ гуфтагиай, баъд агар ки мисол хай намедонам усш фикри худтонай бародаро, чӣ фикр мекунед, чӣ намекунед, бо кадом дар ислом сахтен, бо кадом ки мисол бисёр ҳамаша медонед мефаҳмед, хитон ба хитона гуфти гапо хулоса бурорен. Хай инам хали ответ додагиай, рости гапа бигум хай ҳо бигем ответам бигем мешава, барои ки бисёр одамоли фикр мекунанд ки мисол хали мада ответ додагия ё ки дигар блогеро да гуфти гапо ҳамае ки хай хидажамаша мега. Короче тамошо кунед. Ассалому алейкум бародарон, хоҳарон. Ман ин видеоро мебарорам барое ки бисёр халқи Тоҷикистон против ман гап зада истодан, обсуждатам доранд дар бораи ин ҳами видеое ки ҳозир мебинамаш, бораи ин ҳами видео гап мезананд, мегӯянд ки ман хато кардам. Тамошо кунед. Ты читаешь Библию, а я Коран. Анаки одамои ки возмущаться кардан, гуфтанд ки ман беторат қапидам Қуръона, гуфтанд ки ман сари лич қапидамаш, гуфтанд ки ман косметика доштам. И прежде чем ответить на ваши вопросы, ман се гап дорам. Якимаш ман тора доштам. На шумо, на ҳамсоят, на ту, на вай, на ин, на ӯ. Ҳеҷ кату намедуна беғарзаи Худо, ҳеҷ ка намедуна доштам, тора надоштам, беғарзаи Худову ман. Барои ҳавай шумо обсуждатам бояд накунед. Шумо чӣ авро ҳасте? Ҳамаро мебинед? Агиҷо медоне ки ман тора доштам ё надоштам, та бурна обсуждат мекуне, меге ҳо бетавфиқ на тора дора на ҳичи. Агиҷо медоне шумо? Диямаш Қуръон перевод дошта, переводи ирсӣ. Анаки мана гӯш кунед бародарон. Қуръон акае ки мегиранд ба ирсӣ буд, Қуръон акае ки мегиранд дар полка мемунанд. Одамое ки кофир ҳастанд, мусулмон нестанд, христиано мегиранд, шу чӯба ба ёро возмущаться намекунанд, мега ҳей ту чӣ Қуръон нагирифтӣ? Одамое ки кофиранд, Қуръони на русском языкеро мегиранд. Анаки интернетроe, прежде чем дар таҳ комментарий навистан, хутуна ауе гирифтан, зур кардан, интернетроe хуне мумкин ҳастай ки Қуръони на русском языкера ман ба даст гирам. Ҳама мегӯянд мумкинай. Агар ки ман Қуръона на арабском языке сари леш мегирифтам, ҳо ман гунаҳгор мебудам. Сеюмаш на ту, на вай, на ӯ, на ин ҳеҷ кату ҳақ надоре очаи мана расе. На очама, на падарма, на мана, на хоҳарма, на акама. Агар ки ӯ қазур боше ку бахшишам боша, дар траси Тоҷикистон қанҷиқора қапеву ва ёро насиҳат куне. Ман оча дорам, ман падар дорам. Мана насиҳат кардан, насиҳати созум кардан. Иқае ки ман Қуръона қапидам, иқае ки ман клипуш кардам, шумо ҳами қазуре. Силаи шумо ҳами дар инҷа ҳай, сила ту бояд дар инҷа боша. Айна ки дар инҷа хутна зур гире, кнопочни гире, ҳоли меқапемуш, калуш мекунем, таруш мекунем. Хай биёина да махачкала аман. Биёе кишема чикор мекуне шумо зуре? Зур несте шумо. Зурам боше. Мекишем, чикор мекунем баъд? Мешинеда тирма. Баъд дар дунё чӣ ҷавоб метие? Медоне ки шумо убийства
да мусулмонӣ якум ҷо даҳай. Даже агар ман Қуръона на русском языке гирифтам, даже ман клипш кардам, даже ба я дастам қапидамаш ку, вай уқа гуноҳи бад нестай, нежели ки шумо одама мекушед, фаҳмиде? Барои ҳавай ман на тира метарсам, на ҷуръата метарсам, на аката метарсам, на фалонта метарсам, мишката наметарсам. Биёй Махачкала, биёй ёвема, Москва мерам, Екатеринбург мерам, даги ҷои ёвема кушема, чӣ кор мекунед кунед. Ман наметарсам шумора, ман ай худора метарсам. Иқай ки ман лич бошам, шумо ака хиёл мекунед кофирам, ҳо ман гуноҳ мекунам, ака шумо бегуноҳе. Шумо иқа интернет мулло ҳастед. Разве мумкин ҳастед хоҳари мусулмон ҳақорат кардан? Бая фалон кунам, басмадон кунам. Хеле гапо мумкин ҳастед гуфтан? Изо каше, изо. Иқае ки ман бо мегӯвам видео снят кардам ку, иқа хутуна интернет мулло нагире. Муллоҳо мешинанд дар маҳҷид 5 вақт намоз мехонанд, ани ютуб канала тамошо мекунанд, нандухтароро дар таҳошу комментарӣ менависанд. Иқае ки шумо мулло бошегу муллоҳо дар инҷа наместанд. Муллоҳо ҳоҷи мирзоро гӯш мекунанд. Ани духтарое ки моҳошу ҳуянд, гап мехунанд, байг мехунанд. Иқа хутуна ку зур нагире. Зури шумо агар дар инҷа боша, зури ман дар инҷа ҳай. Дар любой вопрос ку ман ответ дода метунам. Худованд дида истода дили мана. Худованд дида истода ки ман агар ки даже моҳам ҳуй бошанд ку, Худованд мебинад чӣ хел дили ман софай. Ман на Қанчиқӣ бармадам, дар Доғистонам, дар шаҳри мардумам. Шумо немеете права мана ягон чӣ гуфта. ҳақорат мекунед, барои худтон ҳақорат мекунед. Худо дар он дунё ҷавобтон метия. Некем. Кае ки хоҳара Қанчиқ мегӣ ку, дар он дунё трам ҷавоб метӣ ба гапот, фаҳмидӣ? Бозам бахшиш мепурсам барои одамои нормални, ани тупоё. Одамои нормални. Бозам бахшиш мепурсам, агар ки ин видео шуморо обижату кардак, ё ки шумо нафаҳмидед суча. Прежде чем сделать какие-то выводы, шумо бояд фаҳмед, дар мақсади вай чӣ буд, барои чӣ вай ӯ видеоро снят карда. Бозам мегӯвам, ман Қуръона на русском языке гирифтамаш. Мумкин ҳастай сари лич Қуръони переводиш русский язык боша, гирифтам ба даст. Агар уқа одамо яхелош, ҳамаш не яхелош, агар уқа тупой боше ку, сайт рое, интернет рое кове, нависе да Яндекс, Google, окей Google, прежде чем комментарий навистан, да сайт роева нависе. Мумкин ҳастай ки Қуръона без сатр қапидан, агар ки переводиш на русском языке боша, да онҷа меброя ки мумкин ҳастай. Агар ки бозам мегӯвам, барои яхело тупоён намефаҳманд. Агар ки на арабском языке мебуд ку, ман худма намебахшидам. Барои ки прежде чем видеоро снимат кардан, ман хундам, ман навистам дар интернет, ман я муллоро пурсидам, гуфтам ака, салом алейкум, мумкин ҳастай инами ман байд мегӯвам, мехунам, некем Қуръона просто меқапам дар переводиш Россияй. Вай мана гуфтак мумкин ҳастай. И чтобы доказать этим тупым людям, ман ози Қуръона нушунту метиям. Ки бо нагӯванд ки дар комментариё чуваки Қуръона нушун надодӣ. Марҳамат. Ина ҳамун Қуръон на русском языке. Аллакӣ бародарон, агар ки шумо уқа зур боше, агар ки уқа шумо религиятунда сахт боше ку, як совету метиҳем. Шумо хоҳарои худтуна қапед. Ба хоҳарои дигар касо корту набошад. Ман сағира нестам, ман оила дорам. Ай Худованд, ман бахшиш пурсидам, хавотир нашавед. Шумо за ман переживат накунед. Шумо на саркалуни мане, на пайғамбаре, на Азроиле. Ман за гуноҳои худам дар дунё худам ҷавоб медиҳам. Гуноҳои худтуна нигаҳ кунед. Барои гуноҳои шумо не меньше, чем гуноҳои мананд. Я бор дигар всем салом алейкум. Худованд ҳидояту кунад. Касе ҳақорат кардан, касе очаи мана расидай, касе оилаи мана расидай, ҳақорат кардай, наълат гуфтай ку, Худованд ҷазои ҳамашуна тиянд. Худованд ҷазои ҳаматуна тиянд. Хай.